Ассалому алейкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо прогнозҳои ҷангварони машҳури ММА-ро дар реванши Ислам Махачев ва Арман Царукян омода кардаем. Барои ҳамин наворо то охир тамошо кунед ва дастгирӣ карданро фаромӯш накунед. Доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати Шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд, ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. Колби Ковингтон: ма фикр мекунам, ки Арман Исламро шикаст дода метавонад. бинед, ки чӣ гуна ӯ пуртоқат аст, ки нагузошт, ки Оливера ӯро нафасгир кунад. ин кори кардаи ӯ ҳайратовар буд. мураббиҳои ӯ беҳтаринанд. барои ҳамин ма ба Арман боварӣ дорум. ӯ зарбаҳои хеле вазнин дорад. агар ки ӯ ба қувваи зарбаҳои худ бовар кунад, пас ӯ Махачевро ба нокаут равон карда метавонад. Дэн Хукер: Ислам дар пойҳо худро хуб ҳимоя мекунад. ма ҳис мекунам, ки ҳамин ки ӯ вақт барои омӯхтани рақиб пайдо кунад, кори худро ба анҷом мерасонад. фикр мекунам, ки ин дафъа Махачев ғалабаи ба бовариноктар ба даст меорад. Чарлз Оливера: онҳо стили хеле монанд доранд. ма фикр мекунам, ки онҳо бояд ба корҳои мекардагии якдигар аҳамият диҳанд. бояд ба зарбаҳои якдигар аҳамият диҳанд, чунки онҳо дар стойка малакаҳои хуб доранд. ҳамчунин дар замин бояд ки хеле бодиққат бошанд. онҳо стили монанд доранд ва бояд ки ба як чизҳо аҳамият диҳанд. лекин ба ҳар ҳол ма фикр мекунам, ки Ислам каме дар пеш аст. ӯ каме бақувваттар аст. лекин рости гапро гӯем, ҳар дуяш имконияти ғолиб шудан доранд. Майкл Чендлер: Ислам ғолиб мешавад. ма дар назди актагон нишаста тамошо мекунам, ки кадоме аз онҳо рақиби ман мешавад. дар Ислам дар чанд муҳорибаҳои ӯ тағйиротҳои калонро дида мешуд. ӯ кӯшиш мекунад, ки текдаун гузаронида усул гузаронад. ҳамчунин ӯ дар муҳориба зидди Порие нишон дод, ки дар стойка низ хеле хатарнок аст. барои ҳамин ма фикр мекунам, ки Ислам вазифаи худро иҷро мекунад ва ин ғалабаи наздик ба монанди якум муҳорибаашон намешавад. ма гуфтанӣ нестам, ки ӯ ба осонӣ ғолиб мешавад, лекин боварӣ дорам, ки ин дафъа ӯ ғалабаи ба боварӣ ба даст меорад. Забит Магомедшарипов: Ислам чемпион аст ва ӯ албатта ки боварӣ ҳис мекунад. ма фикр мекунам, ки дар якум муҳориба Ислам Арманро ҷиддӣ қабул накард. ман медонам, ки ҳамон рӯз саломатии ӯ хуб набуд ва Ислам худро хуб ҳис намекард. агар ки Ислам омодагиҳои хуб гузаронад ва муҳорибаҳои охирони ӯро ба назар гирем агар, пас ман фикр мекунам, ки ӯ ғолиб мешавад. Бенил Дариюш: ма фикр мекунам, ки Арман зидди Оливера худро хеле хуб нишон дод. Чарлз барои бисёр ҷангварон рақиби хеле вазнин аст. аз Царукян бошад, ӯро шикаст дода тавонист. барои ҳамин ма фикр мекунам, ки ӯ зидди Махачев шанси хуб дорад. албатта ки ма 60-40 ё 55-45 ба ғалабаи Ислам боварӣ дорум. лекин ин муҳориба ҷолиб мешавад. ма фикр мекунам, ки Махачев то боварии худро хубтар истифода бурда метавонад. Мавсар Евлоев: Арман дар ҳама мавқеъ хуб аст. дар стойка ӯ инкишоф ёфтааст. оиди гӯштин бошад тамоман гап нест. ҷисман бақувват аст. лекин ба назари ман Ислам ҷисман бақувваттар аст ва таҷриба ва ҷисман бақувват будани ӯ нақши калон мебозад. ман ҳам Ислам ва ҳам Арманро мешиносам. ма бо Арман бисёр вақт якҷоя тамрин мекунам ва ма гуфтанӣ нестам, ки Арман шанс надорад. ма гуфтаним, ки дар вазни сабук Исламро ҳеҷ кас зада наметавонад. дӯстон, ана ҳамин гуна будан прогнозҳои ҷангварони машҳур дар муҳорибаи Ислам Махачев зидди Арман Царукян, ки аллакай рӯзи 19 январ дар турнири UFC 311 баргузор мегардад. шумо бошад дӯстон, метавонед прогнозҳои худро дар комментария нависед. фикр мекунам, ки барои дигарон низ фикрҳои мо шумо шавқовар аст. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.